салом алайкум бародарон. аҷа як мошин Land Rover мошин гарини тозаи хушрӯй соли мошин 2006 сол моторуш 160,000 километр гаштагиай. нархш 3950 дарунша нишон тиҳем. запаскаш мошин ягон ҷои хароштагӣ зангхӯрдагӣ надорад. дискҳошам ҳастанд, дискҳошам тенҷай тараф сёнкаш кунед. тараф салонша як ақибаш бо видеои дига мешава мемонем. имрӯз бисёри бояд сёнка кардагием. тамошо кунем дига видеоро. лайка фаромӯш накунед.